Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дар охири навор шуморо хабари беҳтарин интизор аст. имрӯз ташкилоти UFC рейтинги худро тағйир доданд ва биён мебинем ки дар вазни сабук чӣ тағйирот шудааст. Чихеле ки мебинем ҳоло ҳам дар ҷои якум Дастин Порье қарор дорад ва дар ҷои дуюм боша Ҷастин Гейҷи, дар ҷои сеюм Бенил Дариуш ва дар ҷои чорум боша Майкл Чендлер ва акнун дар ҷои панҷум Ислам Махачев қарор дорад. пеш аз муҳорибаи охиронаш Махачев дар ҷои нуҳум қарор дошт ва баъди ғалаба ӯ якбора аз ҷои нуҳум ба ҷои панҷум баромад. Тони Фергюсон боша аз ҷои панҷум ба ҷои шашум фаромад. Рафаэл дос Сантос боша аз ҷои шашум ба ҷои ҳафтум фаромад. Дэн Хукер дар ҷои худ дар ҷои ҳаштум истодааст. Конор боша аз ҷои ҳафтум ба ҷои нуҳум фаромадааст. Дигарон дар ҷойҳояшон истодаанд ба ғайр аз Тиаго Мойзес, ки баъди мағлубият дар муҳориба зидди Махачев аз ҷои 14 ба ҷои 15 фаромад. Аз ҷои ӯро боша Арман Царукян гирифт. Ҳамин тариқ рейтинги вазни сабук чунин шуд: чемпион Чарлз Оливера, рақами 1 Дастин Порье, рақами 2 Ҷастин Гейҷи, рақами 3 Бенил Дариуш, рақами 4 Майкл Чендлер, рақами 5 Ислам Махачев, рақами 6 Тони Фергюсон, рақами 7 Дос Сантос, рақами 8 Дэн Хукер, рақами 9 Конор Макгрегор, рақами 10 Грегор Гиллеспи, рақами 11 Кевин Ли, рақами 12 Диего Ферейра, рақами 13 Брэд Ридл, рақами 14 Арман Царукян ва рақами 15 Тиаго Мойзес. ва дӯстон, акнун барои Ислам то муҳорибаи унвонӣ як муҳорибаи дигар дар кор аст. худи Ислам гуфт ки то охири сол як муҳорибаи дигар гузарондан мехоҳад ва аввалои соли оянда барои унвон ҷангидан мехоҳад. дӯстон, ба фикри шумо Ислам соли 2022 чемпиони вазни сабуки UFC шуда метавонад ё не? Метавонед фикротона нависен. аммо боша мегзарем ба хабари дигар. имрӯз байни Ислам Махачев ва Дэн Хукер муноқиша шуд. Ислам Махачевро пурсиданд ки бо Дэн Хукер барои чӣ ҷангидан намехоҳӣ ва Ислам чунин ҷавоб дод: ман 8 ғалабаи пайдарҳам дорам, а ӯ бошад дар 6 муҳорибаи охираш 3 ғалаба ва 3 бохт дорад. ман бо ӯ 1 сол пеш ҷангидан мехостам, аммо ӯ тарсид ки ҳатто номи маро гирад. Дэн Хукер: ман ба ту дар муҳорибаҳои ояндаат бурборӣ хоҳонам. ягон ғалаба ба даст биёр ва баъд гап мезанем, навиштааст Махачев. ва имрӯз Дэн Хукер ба ин суханҳои Махачев чунин ҷавоб дод: тарсидам? медони ҳамаи кор чӣ гуна буд? ман ба майдони ҷанг бо Пол Фелдер ва Дастин Порье баромадам, вақте ки ту лақ-лақ мекардӣ. агар ҳамон муҳорибаҳои маро ба муҳорибаи ту муқоиса кунем, муҳорибаи ту дар баробари онҳо оғӯшкунак буд. агар ту бо ман ягон гуна проблема дошта бошӣ, пас мо метавонем ки моҳи сентябр дар қафас вохӯрем, навиштааст Хукер. шаби гузашта ташкилоти Eagle FC турнири Eagle FC 39-ро эълон карданд, ки аллакай рӯзи 22 август баргузор мегардад ва дар муҳорибаи асосии турнир варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов баромад хоҳад кард ва рақиби ӯ дар ин турнир варзигари бразилӣ Марсио Сантос хоҳад шуд. муҳориба рӯзи 22 август дар шаҳри Нижний Новгород дар турнири Eagle FC 39 дар вазни миёна баргузор мегардад ва ин муҳорибаи рейтингӣ хоҳад шуд. яъне дӯстон, муҳориба барои унвон намешавад. мабодо агар дар ин муҳориба Фаридун Одилов мағлуб шавад, ӯ унвони худро аз даст намедиҳад. не ки боварӣ дорем ки Фаридун ғолиб мешавад. ва барои чӣ дӯстон ин муҳориба барои унвон нею муҳорибаи рейтингӣ шудааст, ҳозирашда маълум нест ва умедвор мешавем ки ташкилоти Eagle FC рӯзҳои наздик ин чиза ба мо мефаҳмонанд, ки барои чӣ ин муҳориба барои унвон намешавад. ва дӯстон, дар ин ҷо як чизро пеши назар оварда мешавад. ин ваъдаи соҳиби ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов аст, ки баъди оне ки Фаридун Одилов ғолиб шуд ва чемпиони Eagle FC дар вазни миёна шуд, Ҳабиб Нурмагомедов ваъда дод ки Фаридун аввалин ҳимояи камарбанди худро дар Тоҷикистон мегзаронад. барои ҳамин умедвор мешавем ки онҳо ин корро ташкил карда метавонанд ва мо муҳорибаи Фаридунро дар Тоҷикистон хоҳем дид. барои ҳамин дӯстон, ҳозирашда мо муҳорибаи Фаридун Одилов ва Марсио Сантосро интизор мешавем. дӯстон, ҳатман дар канал обуна шавем ва зангулачаро пахш кунед. дар навори навбатӣ мо ба шумо оиди рақиби Фаридун маълумоти пурра хоҳем дод. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.